фавқулодаи Тоҷикистон бо такя ба пешбинии агентии обу-ҳавошиносӣ хабар дод, ки рӯзҳои 20-21 июн соли 2021 дар ҳудуди шаҳрҳои Душанбе, Хуҷанд, Панҷакент, Хоруғ, Гулистон, Кӯлоб, Ҳисор, ноҳияҳои Панҷ, Ховалинг, Рӯшон, Файзобод, Лахш, Ёвон, деҳаи Панҷи Поён, Эсенбой, Санглох, Бӯстонобод, ағбаҳои Чормағзак, Анзо ва Шаҳристон то ба ҳадди 20-25 метри сония шиддат гирифтани сурати шамол пешбинӣ мешавад. бино ба пешбинии ҳавошиносон эҳтимоли хокбориш низ хеле зиёд аст. кумитаи ҳолатҳои фавқулода ба маълумоти сокинон мерасонад, ки ҳангоми шамолҳои шадид ин ҳодисаҳо метавонанд омили хатар шаванд. канда шудани хатҳои алоқа ва нирӯи барқ, аз кор мондани зеризгоҳҳои нирӯи барқ, қатъи интиқоли барқ дар манотиқи аҳолинишин, хароб шудани иншооти пойдеворашон заиф, канда шудани боми хонаҳо, шикастану чапа шудани дарахтон. кумитаи ҳолатҳои фавқулода дар ин робита ба шаҳрвандон тавсия медиҳад, ки чизу чораи хоҷагиатонро ба ҳавлӣ ё ба тахона дароред. шохҳои хушки дарахтонро, ки метавонанд ба хонаи шумо осеб бирасонанд, бибуред. воситаҳои нақлиётро дар гараж бимонед. агар гараж надошта бошед, пас мошинро бояд аз зери дарахтҳо ва иншооти пойдеворашон заиф дуртар бигузоред. дар кӯча аз биноҳои фарсуда ва хонаҳое, ки боми ноустувор доранд, дурӣ биҷӯед. ҳангоми чарондани чорво дар чарогоҳҳои кӯҳистонӣ ҳадди аксар эҳтиётро ба кор баред. сайру гашт дар манотиқҳои кӯҳдоман ва лаби обҳои кӯҳиро маҳдуд кунед. ронандагон дар роҳҳои кӯҳистон ва ағбаҳо суръати ҳаракат ва масофаи байни мошинҳоро бояд риоя кунанд. дар ҳоли пеш омадани ҳолати фавқулода ба рақами 112 занг занед.